ხეკნამ ки ма овозум расадата чихе биём пешит бугум гапои асан дадрум киолям судаям чиба намефамите чиба иқа дӯст дорӣ ма қадршам наёфаите нахоҳӣ чикар гуфтат набошам нахоҳам ношам дӯст дорӣ наврӯзам мефаҳми бо те рости гапай дурни овоз шам амиқадорум маракат неки эхедо чиба охӣ намеша сарада ки ҷозанам бугу те бо мада охӣ кай одам мешай мумкин ки сода намебидам мешидитам сарам иқа шабой дароза бин чихе бете ма бо саҳар дорам имрӯз мегум пагам мегум амехе вақтам кашолам дора чӣ ба вақтетара мебинам гум мекунам сразу гапора имрӯз мегум пагам мегум амехе вақтам кашолам дора чӣ ба вақтетара мебинам гум мекунам сразу гапора имрӯз мегум пагам мегум амехе вақтам кашолам дора чӣ ба вақтетара мебинам гум мекунам сразу гапора